Ассалому алейкум, подписчикони азиз, ҳама каса созен, хубен. Подписчикони азиз, мо дар бозори Корвон қарор дорем, дар мағозаи фурӯшӣ. Дар ин ҷо ҳозир мо либосҳошонро эълон намекунем, фақат мағоза фурӯшӣ мебошад. Дар ҷои гуфти вай гапҳо хат давои савдогӣ, ҷои зури бад. Ман шахсан худам метавонам шуморо советим, боварӣ дорам, пушаймон намешавед, агар ҳамин точкаро харидорӣ кунед. Байни нуҳум даҳум дарвоза мешавад, иҷо оптовый вай мешавад, нижний бельё ва детский дар сеюм қаторай. Подписчикои азиз, ҷои хулоса, ҷои савдоҳай, ҷои хушрӯай. Нарх 370 000 сомон, боз муомила дорад. Мағоза 3 ба 2 мебошад. Ҷои гуфтем зур, ҷои савдо гарячий. Хулоса, ина бо ман рақамҳои савдогарам мемонам, метавонед хичон да занг занен, маълумоти бештар аз хичон гирен. Бисёриё ҷои фурӯш мепурсиданд. Ин ҳами видеомо барои шумо, подписчико. Ҳозир, масалан, ё детский доранд, метавонед детский дар иҷа савдо кунед, метавонед нижний бельё, пижамаҳо бо нархи оптовый ва дона дар фурӯш монед. Ҳам оптовый иҷа гуфтем, ҳам ряди донафурӯшо инҷа нигоҳ кунед, аҳамиятен оптовикҳоам ҳастай, донафурӯшоам ҳаст. Аз ин тараф биён, даҳум дарвоза, сеюм қатор мешавад. Аз ин тарафи роҳ бинагар, нуҳум дарвоза, сеюм қатор мешавад. Подписчикои азиз, дар инҷо ҳозир молу маҳсулоти фурӯшишон фақат детский будай бо нархи оптовый ву дона. Ина маълумоти бештар аз фурӯшанда мегиред, марҳамат. Рақамошона мондам, дароен, маълумот гирем. Бо мағозаи фурӯшӣ дар кор бошад, марҳамат. Я бор дигар мағозаро нишон метем, подписчикони азиз. Анами мағозаҳай байни нуҳу даҳ гуфтем, меравем тарафи нуҳ. Ана инҷо тарафи нуҳрав, тарафи даҳрав, бахшиш, тарафи даҳрав меша, сеюм қатор. Шумо я бор аҳамиятен, подписчикони азиз, дар иҷа бовар кунен, ҷои хубай, хушрӯай. 370 000 сомон нархшам тоғриай. Як сол кор мекунем, пулашам мебурорем. Дар иҷа детский мағозаҳо бисёрай ва нижний бельё. Боз ғайр аз ино румолҳо буда, ина олами румол, шарфу румолҳо набинем, бисёре куртачоҳо ҳастай. Хулоса, ҳама чи ҳаст, метавонед аз ин ҷо мағозаро харидорӣ кунед. Ина, подписчикони азиз, ман як борга ай берун нишон метим шумода. Сеюм қатор гуфтем, даҳум дарвоза, ана иҷо даҳум дарвоза, инаш бошад сеюм қатор. Беҳад ҷои хушрӯай.